салом тамошобинон ва ҳамсолони гиромӣ. мо шуморо дар шабакаи ту барои ман азизи хайра мақдам мегӯем. мавзӯи имрӯзаи мо хеле аҷиб аст ва он сирри алохонҳо ё чӣ тавр баҳои панҷ бигирем номгузорӣ шудааст. айёми хуш фаро расид ва мо ба мактаб меравем. ҳар рӯз барои мо хеле муҳим аст, зеро мо ҳар рӯзи нав дониши ҳарчи бештареро аз худ мекунем. чӣ қадар муҳим аст омода будани мо, то майнаи сари мо тавонад ҳама он донишҳоеро, ки устодонамон ба мо таълим медиҳанд, аз худ кунем. яке аз сабабҳои асосии душворӣ кашидан дар мавриди аз худ намудани маводи пешниҳодшуда ин хӯроки нодурусту камғизо мебошад. норасоии моддаи ғизоӣ сабаби паст гардидани тамаркузияти диққат аст. падару модари мо ҳама корро анҷом медиҳанд, то хӯроки мо серғизо бошад. вақте мо ба воя мерасем, қарори кадом хӯрок истеъмол намуданро худамон мустақилона интихоб мекунем. вале мутаассифона ин интихоби мо на ҳамеша дуруст аст. як қатор душвориҳои ба мавзӯи хӯроки мактаббачагон марбут вуҷуд дорад ва барои роҳи ҳалли ин мушкилиҳоро пайдо кардан онҳоро нишон додан лозим аст. якум, мавҷуд набудани реҷаи истеъмоли хӯрок. аксарияти наврасон кам хӯрок мехӯранд, дар як рӯз 2 ё ҳатто 1 маротиба. бо назардошти он ки аз хӯроки истеъмолшуда миқдори зарурии моддаҳои ғизоӣ ҳосил намегардад, ин гурӯҳи наврасон элементҳои барои рушди солим дар корро намегиранд. бисёр мактаббачагон пагоҳӣ субҳона истеъмол накарда организми худро аз хӯроки асосии рӯз маҳрум месозанд. дуюм, хӯроки камғизо. аксаран хӯроке ки наврасон ҳар рӯз истеъмол мекунанд якранг мебошад. масалан, гарнир, картошка ё макарон афзал дониста мешавад. истеъмоли нон, бутербродҳо, шӯрбоҳои зудтайёр ва монанди роллтонҳо зиёд мегардад. албатта, аксарияти наврасон меваю сабзавот, сафедаҳо, донагиҳо ва лӯбиёҳоро ниҳоят кам истеъмол мекунанд. собит гардидааст, ки норасоии витаминҳо ба фаъолияти зеҳнӣ таъсири бад мерасонад. сеюм, мавҷуд набудани хӯроки гарм. хӯроки гарм дар ҳама синну сол зарур аст. аксар вақт ба ҳисоби миёна наврасон нӯшокиҳои ширин ва газнок, фастфуд, чипса, хот-дог, питса ва дигар маҳсулотҳои зарароварро истеъмол мекунанд. ин хӯрокҳоро фоидавар ном гирифтан мумкин нест. пас чӣ кор кунем? дар худ рушд додани ду одати дурустро меомӯзем. маҳз хӯроки дуруст ба майнаи сар барои пазируфтан, аз худ намудан ва дар хотир нигоҳ доштани донишҳо қувва ва нерӯ мебахшад. одати якум, субҳонаи серғизо барои мактаббачагон ин саҳми хубест барои рӯзи дар пеш истода. мактаббачагоне ки ҳар рӯз субҳонаи серғизо истеъмол мекунанд, хубтар мехонанд. барои он ки субҳона ба тану ақли мо нафъ расонад, рӯи дастархони мо бояд зарфи аз карбогидратҳо, равғанҳои солим ва сафедаҳо пур гузошта шуда бошад. 4 қисми таркибии субҳонаи дуруст. меваҳо. меваҳои тару тоза дар субҳона ин на танҳо оғози фоидавар, балки болаззати рӯз аст. меваҳо манбаи витаминҳо ва антиоксидантҳои ба масуният нерӯдиҳанда ва манбаи ғоз мебошанд, ки барои саломатии мо моддаи хеле зарур аст. дар баробари ин меваҳо маҳсулоти ягонае мебошанд, ки метавонанд ба фаъолияти босуръати майнаи сар мусоидат намоянд. маҳсулоти ғалладона. субҳонаи олӣ ҳам барои хонандагони синфи якум ва ҳам барои хатмкунандагон қобили қабул шавла аст. ярмаи ғалладонагиҳо дар таркиби худ гурӯҳҳои витаминҳои Б-ро дорад, ки барои фаъолияти хуби системаи асаб ва хун зарур мебошанд. чунин ярмаҳо мисли ярмаи ҷави русӣ, ярмаи гандум, марҷумак, ҷуворимака организмро ба муддати дароз бо нерӯ таъмин мекунанд. чормағзиҳо. чормағзи юнонӣ, бодом, писта инҳо манбаи бои сафедаҳо ва равғанҳо, витаминҳо ва микроэлементҳо ва дигар моддаҳои барои организм зарур мебошанд. як каф чормағз дар субҳона организмро бо кислотаҳои равғанӣ таъмин месозад. онҳо бо шахс нерӯи бардамӣ бахшида, кори майнаи сар ва дилу рагҳоро беҳтар мегардонанд. маҳсулоти ширӣ.
шир, йогурти хонагӣ, творог, панир манбаи хуби калсий мебошанд, ки барои организми мо ниҳоят зарур аст. Одати дуюм. Шушбанди фоидабахш. Шушбанди фоидабахш ин на ролтон, на ходок ва на шоколад аст. Онро пешакӣ ба нақша бигиред. Дар оғоз мумкин аст барои шумо ғайриодатӣ бошад, вале шумо баъд муътақид хоҳед шуд, ки одати нави хӯроки хонагиро истеъмол кардан ҳатто дар мактаб низ фоидаи зиёд дорад. Инак худи ҳамин рӯз қутиеро, ки ба шумо писанд меояд, харидорӣ намоед, то хӯроки худро дар он гузоред. аз бегоҳ бо модаратон маслиҳат кунед, ки фардо бо худ чӣ гирифтан мехоҳед. бовар кунед, бутерброде ки модаратон омода мекунад бомаззатар, фоидабахштар ва серғизотар хоҳад буд. модарони мо дар мавриди омода кардани чунин хӯрокиҳо маҳорат ва фикрҳои зиёд доранд. чизе аз ҳама асосӣ ин аст, ки мо роҳи дурустро интихоб кунем ва ҳама он чизеро, ки шунидем, истифода бурдан бихоҳем. дар эъзо бинависед, ки шумо бо худ ба мактаб чӣ мегиред. аз дастгирии шумо дар гузоштани лайк ва пайвастан ба шабакаи мо шоду мамнун хоҳем буд. то вохӯри навбатӣ сарбаланду хонаобод бошед. хайр!